Салом алейкум, дӯстони азиз. Дар бораи нами хел паплинои однотонни пурсон шуда буданд. Чи ламиражиш, чи однотонниш ва дигариш. Нависта буданд духтарако ки аминора як бурмуда нишон тиед. Ози бошам омадаги ҳастам корвон тарафи пажарка 012. Намхе рӯ ба рӯи 319 контейнер ҷои анамхе материалҳои однотонни дӯстони азиз. Нархошон аз 15 сомон сар мешавад то 25-30 сомон нархи 1 метраш. Набинед ҷада гулдорошам ҳастай. Паплинои однотонне ки гулдоран дидед ҳамаш бенигинай. Беглшам ҳастай. Баъд бо ҳастанаи намудора ламиражи меган камакак блеск дора. Иношам ҳастай. Беҳтарин рангошон ҳамаша евростил. Набинед ҳамаша як ба як нишон метам. Гулдорош чанд нусха дора. Кадом нусхае ки бо худотон мехоҳед омада аз наздик бо метавонед ки интихоб кунед. На марҳамада на коричнев ё ҳози хушрӯ харидорӣ мекунанд. Рангаш аҷоибай. Анаи ранго беҳтарин рангҳо барои шумо дӯстони азиз. Хулас биёед аз наздик бо худи худтон бинед ва нарху наво карда харидорӣ намоед. Намхе рулон катиам доранд. Нархҳои рулонша метавонед бо аз савдогар мустақилона пурсон шавед. Энаи қисми болора бинед шолкоям ҳастай однотонниёшон.